ана тамошобинони азиз боз ҳам дувойкои фасон омадагиай нигоҳ кунен аксияи грандиозни рафтаистай медонен 50 сомон кардагианира бинен чихе хушрӯ ино размерашон подростковияй аз ҳамин синфи 5-4 сар мешава то синфҳои 7-8 мешава размераш бинен чихе хушрӯ ҳоз дига глошам ҳастай дига глшам нишонтон метим ҳамагӣ 50 сомон бовар мекунен ина кирта поча платчикаи фасони хушрӯ дораву поча дора нархшон бошад брукша бинен чихе хушрӯ будухтагиай нархшон бошад 50 сомон шудагиай ҳоз дига глам нишон метем аникенда биненда маҳқултон мешава 4 та расветка 4 гли хушрӯ дора ина кадомеша мегирен 50 сомон кам мондагиай успед кунен ки тамом нашава ина моделша бинен ва ира бинен чихе хушрӯ иам брук дора да иам брук дора брукшанги хичайнаҳа тамошобино иам ремешок дора брук дора материалш медонен ҳам хушрӯай жаткаяй материал жаткаи фасони хушрӯай марама дар кортон боша ҳатман биёен бозори корвон тарафи тилобозор ини цвечам бинен чихе хушрӯай ва ира бинен духтарако бозори корвон тарафи тилобозор 11 дарвоза 5 қатор марҳамат биёен анами хел киртакои арзона аз анами нуқтаи савдо шумо метавонен ки харидорӣ кунен анами дувойкора бисёриё интизор будан марҳамат духтаро 5 расветкаи хушрӯш омадай паплини белмандои ғавси хушрӯай ҳам хушрӯчан ира бинен вай киртау брукай нархшон боша бовар мекунен 70 сомонай духтарако марҳамат касседа дар корай ҳатман биёен паплинакша бинен чихе ғавсаки хушрӯай 70 сомон размерошон боша ай 46 то 52 ҳастай бозори корвон тарафи тило бозор 11 дарвоза 5 қатор марҳамат духтарако барои савдо мегирен барои хитон мегирен беҳтарин вариант бо нархи дастрас 70 сомон тамоми намуди киртапочаҳои фасон аксия шудагиай нигоҳ кунен паплинакои сангчадор киртапочаян 70 сомон бовар мекунен нигоҳ кунен размерошон бошад аз 48 то 58 ҳастай ҳоз дига глошам нишонтон метим ҳамаш 70 сомонай ира бинен иша 18 хушрӯ 70 сомон сангчаша бинен ҳамаш ҳархелаяй 70 сомон духтам ҳархелаяй нигоҳ кунен иша 18 хушрӯ бозори корвон тарафи тило бозор 11 дарвоза даян 5 қатор ина марҳамат биёен стойка варадник мепирсиден ина стойка варадникои хушрӯ паплинакои фасон ҳамагӣ киртапоча ҳамагӣ 70 сомон касседа дар кораи рақамо ҳаст дар рӯи экран барои маълумоти бештар иқаи сангчаш хушрӯ задагиайра бинен касседа дар кораи марҳамат ина муроҷиат кунен ё ки омаданӣ бошен биёен аз наздик бинен беҳад буракои хушрӯ доранд ай 48 то 58 ҳастай инаи духтуш бо дига хелай киртапоча гилоша бинен чихе фасон бовар кунен нархи шок касседа дар кораи ҳатман омада аз наздик тамошо кунен ина нигоҳ кунен ҳами духт 4 гил дора 4 намуд анам хел духти фасонак ана баъд ана и рубашка кирта рубашкоям бинен арганзаям хушрӯай иёям 70 сомона ягон ҷо дар ин нарх нест лекин дар ин нуқтаи савдо меёбен 70 сомон духтарако успед кунен ки тамом нашава материалш арганза размерашон чихе боша 48 то 52 размер ҳастай барои маълумоти бештар рақамо ҳаст нависен ина тамошобино шок бовар мекунен двойкачаи фасони хушрӯви новинка сета расветка дора медонен чанд смай 70 сомон материалш белимандои ғавси хушрӯ ҳамагӣ 70 сомон размерашон чихе боша 48 то 54 размер ҳаста ина брукошон кати двойкача касседа дар кораи марҳамат биёен бозори корвон тарафи тилобозор 11 дарвоза 5 қатор ина баъд ини хеле киртоям ҳаст иноям 70 сомонана и киртаи холияя киртаи холиян мана марама духтарако рақамашон ҳаст бо суроғара наёфтен ё ки обтовӣ мехоҳен нависеншона бо катихчон ҳам суҳбат шавед айнаи киртоям беҳад гилакои хушрӯ бисёр доранд мана инаи гилша бинен материалшон ранги итальянкаям хушрӯи материалаш
ҳамагӣ 70 сомон. успед кунен духтаро тамом нашава. бозори Корвон тарафи Тило бозор 11 дарвоза 5 қатор. Мана марамад расветкоша бинен глоша бинен чӣ хушрӯй. Хулас инами магазин даку чизе ки мебинен инами майҳавая диден ҳар он чизе ки мебинен 70 сомон ай арзон ай марамад биёен бо аз наздик як бурак бинен. Инамуд платьям ҳаст аз 1XL то 3XL ҳаст. нигоҳ кунен духча чӣ хушрӯй 70 сомон. марҳамат биёен паплинакои фасонак тамошо бино болопушои арзон мековен. марҳамат як нуқтаи савдора бори чандум боршид ма шуморо тавсия метим. ина шифонакои сабука ки хушрӯ 50 сомон ҳамагӣ бовар мекунанд. чанд расветка дора? мана 3 расветка дора да ё 2 расветка дора? и 2 расветка дора. иш моделиш дига хелай остин дор иам 50 сомай. мана остин доракшам 50 сомон. марамат касседа дар корай ҳатман биёен. бозори Корвон тарафи Тило бозор 11 дарвоза 5 қатор. ман рақамашонам мемонам дар рӯи экран. барои маълумоти бештар метавонен хичонда муроҷиат кунен. хулоса ин нуқтаи савдода бовар кунен боро беҳад арзонай. ина паплинакои киртапоча платьёҳо двойко чизе ки мегирен инош ҳамаш 70 сомай.